Маншерҷон бародари мо Рафпро чӣ гуфтанӣ ба ин филми Осӣ? Фақат зад кунед девнаи ваде. Азизҷон чӣ гуфтанӣ филм катӣ? بهترین نکرد азиз дуюм фотографи филми мо филми Риёрам ҳамин гирифта буд, филми Осирам ҳамин гирифтеса. Худо хоҳад мардум ждат кунанд. Рухшона чӣ гуфтанӣ? иншалло ки як филми хуб мешавад, ҳама интизор бошед. Фақат дурӯғ нагӯ, як бор гапи рост бигӯ. гапи рост. мелишпен тамошо мекунем, мелишпен ҳатман. Шаҳромҷон бародари азиз, ин сеюм филми мое ки ту бозӣ кардеси. Дар ин филм чӣ гуфтанӣ брат? ما باوری دارم که فیلم نقض میشوند انتظار باشه هر چیز از دست برومند بازی کردیم Саломат бошӣ брат. режиссёри ин филм ака Музаффар, шумо чӣ гуфтанед? мо гуфтанем ки як филми якми мо несташ Сукут, Кин, Риё ва дигар ҳама мунтазир бошед филми Осира.